همین ویدیو обращение машонем сида шабос илтимос додармайта на заблокировать ба кор мера на трубката як каси дига дамети ки ба кор мера фаҳмиди хай хаб кардем шиштем қарз дорем қарза бутемада илтимос ба ҳаҷ мери куҷой мерави бира ҳаҷи ту қабул нест ба хотире ки тақи сағирои мара хурдисти ма ту 3-4 сағира мехӯрам ма упла дар муҳоҷири ба нуки сузан ҷамъ кардагим да соати 10 шав занг зади ки апа ма положение дорам то соати 6 саҳара мара срок додагиям ма да 25 000 сомон дар кора матра не нагуфта ту ки да тичин я ҳафта гуфти матра вастанаид мекунам апа метием ма да соати 10 шав хеста рафтагием ту да пул гузарондагием роӣ кардагием пула илтимос ҳаҷ рафтести аввал ҳаққи ҳами сағирои мара бите ҳаққи ҳами бевазана бите куҷои мери ба бира. Салом алейкум. Рост ки сахт видео имронаро имкад ва чӣ гуфтани метонистам ки та ранги одам бинависам апа имрона та ранги одам метонистам бинависам ки чӣ ба 25 000 гуфтести чӣ ба ҳаво гап зести не ки не растела публика қатиши биё ман публично гап мезанам ки роид кунам чӣ ба апа 25 000 мегӯй гап рост шума айти $2000 гирифтам факта апаҷон матра курси рубл қатъи ҳисоб карда бо сумта додам апа неки рубл арзон буд хеле буд ки 19000 рубли ман нарасид 19000 чанд рубл буд бо ма гуфтам ки апа я ҳафта пас метмуд на гуфта хеле миллионер гуфти апа ки дар кор неста тугрия додарҷон амасада ма дига каш нашидам апа рӯз имрӯз ма да поиз мешинам нарасида да ҷо макон ки сахт аст видео гоӣ мекунам ма грехтам матра чорник кардам ма да куҷо чорник кардам апа ина инстаграм бинавис ки ма имронаем ҷавоб метавонам апа зангат мезанам чӣ кора роид мекунам оди ма он бачае ки ба сбербанки ҳамо одам матра роӣ карда ту да питер омадӣ гуфти ки да питерам я сбербанкам додаги биди номаш абдулло буд чӣ буд точно даёд неси кори 1 сол пеш буда па ма суматра додаги будам ма сума гузарондам аоз бухеста имрӯз хеле видео кардасти ози ҳам чӣ кора биё бо ма чӣ кора мемонам пус номерои он патсан қад беста ки бо ҳамо одамое ки дар комментария гап чап дестан ҳамо одамо хушон занг бизанан ҳамо бачара ки там ка чизо сума гирифти кида додӣ баси ки боша майли апаҷон публично боша публич